душанбе чаноқ ягона роҳе ки пойтахтро ба шимоли тоҷикистон мепайвандад. барфи зиёду тарма қитаи роҳро баст ва ҳаракати нақлиётро қатъ кард. гуфтанд ки маҳкамаи уҷа ягона ответи аниқ додагӣ нестан буда ки кай чиз мекард. Парвостон ки шав да амим шав? бале. Соат чанд? Соатҳои ди шав. Ай хуҷам бояд куҷо бурем? Сочи. Дер кунед агар билет билет месӯзад, ку билет вазврат нестан. ҳар дақиқаи мондани мусофирону ронандагон дар ин роҳ ба зарарашон аст. бисёр истодаам меҳмонхона мехоҳед. Чанд сум як шаба? Як шаб 100 сом. намояндагони ширкати айрес гуфтанд талош доранд ҳар чӣ зудтар роҳро аз тарма пок карда ҳаракати мошинҳоро таъмин намоянд. инҷо 40 километри роҳи душанбе чаноқ аст. каме болотар дар қитаи 48 то 70 километри ин роҳ тарма фаромадааст ва нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ бо далели хатарзо будани қитаи роҳе ки тарма фаромадааст ба мо иҷоза надоданд ки ба он ҷо биравем. намояндагони ширкати айрес масъули нигаҳдории ин қитаи роҳ гуфтанд феълан корҳои бартарафсозии тарма ҷараён дорад. ҳамасола дар фасли сармо ин роҳ бо далели тарма баста мешавад ва мусофирону ронандаҳоро сарсон мекунад. ширкати айрес аз соли 2009 мутасаддии нигоҳубини роҳи душанбе чаноқ буда барои ин аз ронандагон пул мегирад. аз оғози имсол нархи сафар тавассути он гарон шуд. соҳибони мошинҳои сабукрав барои гузаштан аз роҳи душанбе чаноқ ба ширкати айрес то 89 сомонӣ ва мошинҳои калон то 693 сомонӣ медиҳанд. дар ивази ин маблағ ширкат вазифадор аст ҳаракатро дар роҳ дуруст таъмин кунад.